ассалому алайкум дӯстони гиромӣ ва подписчикони азиз. дуруди бепоён ба ҳамаи он нафароне ки моро дастгирӣ мекунанд. имрӯз мо як гурӯҳ катбонуҳои ҳунар тасмим гирифтем ки ҳунари хешро ба мардуми рӯи ҷаҳон маъруфӣ намоем. хоб инак бо мо бимонед. аввалин шида канали оилавӣ дар олмон, яъне ман мошинаи худро ба можайск ба канали Диля теҷе бошад як таоми хушлаззат бо фатири варақини резонат ва болояш аз равғани зағир ва салат пур аст ва аз
хурданаш кас сер намекунад, ин ҳам бошад қурутоб. ба ҳаматон ташаккур барои бо мо буданатон.